салом дӯстон ва забономӯзони азиз, дар ин видео мехостам ки барои шумо як чизро гӯям ки грин-карти соли 2023 аллакай оғоз шудааст. Аз 6 октябр то 9 ноябр мебошад. Он шахсоне ки мехоҳанд ки грин-картро пур кунанд, марҳамат, ман силкашро дар описание мемонам, марҳамат регистратсия кунед. ва он шахсоне ки грин-картро регистратсия карда наметавонанд, марҳамат ба ман муроҷиат намоед. Ин рақамҳои телеграм ва ватсаби ман аст. хоб ман ба шумо кӯмак мекунам бо таври ройгон грин-карти 2023-ро барои шумо регистратсия карда медиҳам. хоб грин-карта барои рафтан ба амрико. хоб дӯстон ва забономӯзони азиз, барои пур кардани грин-карта ба мо чӣ лозим аст? Якум, сурат. хоб суратро дар куҷо мегиред? Суратро бояд дар фотостудия рафта муроҷиат кунед ки ба ман сурати грин-карта лозим аст. онҳо размери грин-карта монда ба шуморо сурат мегиранд. хоб суратро чӣ тавр мегиред? Тавассути ягон флешкарта ё ин ки тавассути телеграм ё ки тавассути поштаатон, тавассути имо ва ватсап мумкин нест, чунки инҳо сифати суратро паст мекунанд. хоб дуюм, дӯстони азиз, ин загранпаспорт лозим аст. хоб загранпаспорт ва загранпаспортро сурат гирифта ва суратро тавассути ин почта ё ки рақамҳои телеграми ман фирстонед. грин-карти соли 2023 шуморо пур карда медиҳам ва кодашро ба шумо мефирстонам. хоб ана акнун натиҷаи грин-карти соли 2023 кай аниқ мешавад? Дӯстон ва забономӯзони азиз, хоб натиҷаи грин-карти соли 2023 ин, агар хато накунам, 6 ё ин ки 7 моҳи май аниқ мешавад. марҳамат, он шахсоне ки хоҳиш доред, марҳамат муроҷиат намоед, ба ман грин-карти шуморо пур карда медиҳам. хусусан ба он шахсоне ки ин канали моро дастгирӣ карданд ва дастгирӣ карда истодаанд. воқеи худро эҳтиёт кунед. Take care. Bye.